дар Украина як батальони сарбозони довталаби мусалмон барои ҳифзи истиқлол ва тамомияти арзии ин кишвар сафарбар шудааст. фармондеҳи Исо Оқоев дар канори шаҳри Киев ба зердастонаш дастур медиҳад. мо ояндаи худро дар Крим мебинем. ояндаи мо дар Украинаи озод аст. кишвари озод аз таҷовузгарон. иншоаллоҳ. соли 2014 вақте Русия нимҷазираи Қримро ишғол кард, Оқоев ба Киев кӯч баста батальони Қримро ташкил кард, ки дар он аксарият тоторҳои Қрим аъзо ҳастанд. бо оғози таҷовузи Русия ба хоки Украина, ин батальони иборат аз 50 афсару сарбоз ба амалиёт дар вилояти ҷанубии Херсон сафарбар шуд. дар рӯзҳои аввали ҷанг Русия вилояти Херсонро ишғол намуда, нерӯҳои украиниро аз Қрим тахминан 100 километр дур кард, ки орзуи бозпасгирии Қримро ба муддати номуайян ба таъхир андохт. аммо низомиёни Тотор ва мусалмонони дигари ҳампаймони онҳо дилшикаста нашуданд ва муборизаро давом доданд. аслан аз рӯзҳои аввали ишғоли Қрим аз тарафи Русия дар соли 2014 тоторҳо ба ин рӯйдод бо шубҳа менигаристанд. аксари тоторҳо соли 1944-ро фаромӯш накарданд. он замон диктатори шӯравӣ Йосиф Сталин тоторҳоро ба ҳамкорӣ бо олмони фашистӣ муттаҳам намуда ба Осиёи марказӣ ва Сибир муҳоҷир кард. танҳо солҳои 80-уми қарни гузашта ба тоторҳо иҷозати бозгашт ба зодгоҳашон нимҷазираи Қрим дода шуд. волидони Оқоев ҳам ҳамон вақт аз Узбекистон баргаштанд. соли 2014 Оқоев аз Қрим ба Киев кӯчида ба баҳсу талоши зиёд ба мубориза барои раҳоии Қрим пайваст. ибтидо воҳиди зери раҳбарии ӯ дар вазорати умури дохилии Украина ҳамчун гурӯҳи нима низомӣ сабт шуд. ҳамаги як моҳ пеш вазорати мудофиаи Украина бо ин гурӯҳ шартномае имзо карда, дар қатори гурӯҳҳои дигари қавмӣ ба монанди воҳиди низомии чеченҳо ва ё гурӯҳи довталабони гурҷӣ дар ҷабҳаи Донбас зидди нерӯҳои таҷовузгари Русия қиём кард. намояндаи дастгоҳи президенти Украина гурӯҳҳои қавмии довталабонро қаҳрамон меномад. беш аз нисфи батальони Оқоевро тоторҳои Қрим ташкил медиҳанд. аслан ин қавм 15% аҳолии нимҷазираи Қримро ташкил медиҳад. имом хатиби ин батальон Сергей, ки дар соли 2004 исломро қабул кардааст, мегӯяд: асоси батальони моро тоторҳои Қрим ташкил медиҳанд. онҳо мехоҳанд нимҷазираашонро озод кунанд, вале онҳо чунин қонун надоранд, ки батальон бояд танҳо аз тоторҳо иборат бошад. украиниҳо, русҳо, қавқозиҳо, хулас тамоми олам метавонанд ба батальон ҳамроҳ шаванд. соли 2017 созмони милали муттаҳид Русияро ба поймол кардани ҳуқуқи мардум дар Қрим ва аз ҷумла кофтукоби хонаҳо ва боздошти тоторҳо муттаҳам кардааст. соли 2016 Кремл маҷлис, ниҳоди намояндаи тоторҳо дар Қримро пароканда кард.